салом дӯстон, 15-ҳамин нашри барномаи Каменчо меҳмони шумост ва ман чун ҳар вақта Неъмат Салимзода ҷолибтарин мавзӯъ ва хабарҳои шоу-бизнесу шабакаҳои иҷтимоиро манзури шумо мегардонам. Барномаҳои мо ҳамарӯза тариқи рилс дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва шакли пурраи онҳо дар YouTube пахш карда мешаванд. Дӯстон, биёед ба як мавзӯъ яккаме таваҷҷӯҳ кунем. Дар мо масъале ҳаст ки агар гӯсфанд аз пода қафо монд, гург ӯро мехӯрад ва дар бозори нон ҳам гапе ҳаст ки мегӯянд агар ба фармоишгар нонро дер бурдӣ, аллакай онҳо нонвойхонаи дигарро интихоб мекунанд. Лекин дар шоу-бизнес ҳам ин қоида ҳаст. Агар ҳамқадами замон набошӣ ё бо замона насозӣ, шӯҳратро аз даст медиҳӣ. Бо ин гап мехоҳам бигӯям ки дар миёну сарояндагони ҳунармандон ҳамеша коре мод буд. Масалан, чанд сол пеш як мусобиқаи сабти клиптаронаҳо дар кишварҳои хориҷа дар авҷ буд. Аниқтараш сарояндагони мо аз ҳар роҳе истифода карда ба Туркия, Москав ва Дубай рафта намоҳанг омода мекарданд. Ин қадар манзараҳои зебои ватанамонро гузашта дар биёбонҳои мулки араб бо пули калон суруд мехонданд. Барои онҳо муҳим ҳамон бурҷи халифа буду қумзори хуш. Акнун ки Москав, Дубай ё Туркия дигар аз муд баромад, зеро ҳоло ба Дубай рафтан мисли аз изгоҳи универмаг то изгоҳи бозори панҷшанбе шудааст. Илова бар ин ҳоло дар ҷаҳони филму намоҳанг ороиши минимализм яъне содда тренд асту дар ҷое мисли ман нишаста бо омезиши ана ҳамон ду ранг метавонӣ муҳите сохта намоҳанги худро сабт намоӣ. ҳоло мо зиёд мушоҳида мекунем ки барои сабти ин гуна клипҳо сарояндагони мо ба Узбекистон мераванд. Дуруст, ман шахсан баҳои баланд медиҳам ба мазмуну муҳтаво ва ба истилоҳ фантазияҳои коргардони узбек, вале агар ҳамон гуна хароҷотро дар тоҷикистони худ кунанд, бовар дорем аз дигарон кам намеояд. Дар охири ин мавзӯъ мехоҳам чун барномаи шоми танин ба шумо савол бидиҳам ки ҳоло дар миёни сарояндагони мо чӣ муд шудааст? Бале, ҳоҷӣ шудан муд шудааст. мо имкони таблиғи кори ширкат ва молу маҳсулоти шуморо дар барнома дорем. Масалан, мо метавонем дар бораи шумо мисли хабар гуфта гузарем ё таблиғоти шуморо дар поёни экран нишон диҳем. Агар ролики рекламавии шумо омода ҳаст, пас биёред, мо дар миёни барнома онро пахш мекунем. Хубии кори мо дар он аст ки ин таблиғотро мо дар Фейсбуку, Инстаграм ва Ютуб ҳам нашр мекунем. Барои ҳамин бо дилхоҳ пешниҳод ба унвони ман масъули барнома дар Телеграму WhatsApp бинависед.